дар донишкадаи байналмилалии Левакан конференсияи ҷумҳуриявии илмӣ назариявӣ таҳти унвони паёми президент заминаи рушди устувории кишвар баргузор гардид, ки дар он олимону коршиносон ва аҳли илму адаб, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ нуктаҳои муҳими паёми роҳбари давлатро ба иштирокдорон шарҳу тавзеҳ доданд. зимни суханронии роҳбарияти вилоят таъкид кард, ки паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун санади сарнавиштсоз самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишварро муайян намуда, барои рушди устувории Тоҷикистон замина мегузорад. Дастуру ҳадафҳои стратегии рушд, ки дар паём ироа мешаванд, дар ҳама бахшҳои ҳаёти ҷомеа таъсири мусбат расонида нақши ояндаи давлатро муайян мекунанд. Хусусан дар идомаи конференсия иштирокдорон дар мавзӯъҳои паёми президент, роҳнамои имрӯзу фардои Тоҷикистон, нақши паёми пешвои миллат дар коҳиш додани сабаб ва шароитҳои ҷинояткорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, инъикоси масъалаҳои ҳуқуқии таъмини рушди устувор дар паёми президент, нақши паёми пешвои миллат дар таъмини амнияти миллӣ баромад намуданд. зикр гардид, ки паёми имсолаи роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар бо таҳлилу нишондиҳандаҳои амиқ барои солҳои ояндаи рушди босуботи кишвар мавриди таваҷҷӯҳи сокинон гашт, то баҳри амалӣ намудани ҳадафҳои оянда ва заминаҳои рушди кишварро мустаҳкам сохтан тадбирҳои муассир андешанд. дар воқеъ ҳукумати мамлакат бо истифода аз ҳама захираву имкониятҳои мавҷуда ҷиҳати мунтазам беҳтар гардонидани шароити зиндагии мардум нақшаҳои бузурги созандагиро роҳандозӣ кардааст, ки соли 2024 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишвар ба беш аз 150 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он ба 8.4% расонида шуд, афзуданд баромадкунандагон. дар анҷоми чорабинӣ таъкид гардид, ки татбиқи самтҳои дар паём зикршуда метавонад барои пешрафти босуботи Тоҷикистон ва баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум мусоидат намояд. иштирокдорон зарур шумориданд, ки ҳар як шахси ватандӯст ва донишманд бояд муҳтавои паёмро амиқ таҳлил намуда барои татбиқи амалии он саҳмгузор бошад. ҳамзамон дар идомаи вохӯрӣ ба муносибати ҷашни садда чорабинӣ доир гардид, ки дар он иштирокдорон дастархони идона бо ҳунарҳои мардумӣ ва таомҳои миллӣ оростанд. муовини раиси вилоят дар суханронии худ таъкид кард, ки ҷашни садда яке аз суннатҳои қадимаи ниёгони тоҷик буда, он бо пайдоиши оташ ва ғалаба бар торикию ҷаҳолат пайванди қавӣ дорад. ин ҷашн рамзи рӯшноӣ, гармӣ ва иттиҳодӣ буда то имрӯз дар миёни тоҷикон боқӣ мондааст. боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистониён ҳаст, ки имрӯз бо пешниҳодҳои беназиру бетакрори пешвои муаззами миллат аз минбарҳои баланди бо нуфузи созмони милали муттаҳид ҳамарӯза дар тамоми ҷумҳурии Тоҷикистон чорабиниҳои таърихию фарҳангӣ баргузор шуда истоданд ва имрӯз чун шумо шоҳид гардидед, дар шаҳри Леваканд бо ташаббуси донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Леваканд, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон, ҳизби халқи демократии Тоҷикистон ҷашни садда баргузор шуда истодааст. ҷашни садда яке аз ҷашнҳои бисёр ҳам миллӣ ва қадима ба ҳисоб меравад ва ба хотири он баргузор карда мешавад, ки дар замири ҷавонони мо як ҳисси ватандӯстӣ ва таърихшиносӣ зинда гардад ва то ҷавонони мо дар оянда анамун фарҳанг ва анъанаҳои миллиро ҳамавақт побарҷо нигоҳ доранд. тавре иштирокдорон зикр доштанд, садда, ки 50 шабонарӯз пеш аз Наврӯз таҷлил мешавад, рамзи пирӯзии рӯшноӣ ба торикӣ, гармӣ бар сармо ва некиву хират бар ҷаҳолат аст. дар гузашта ин ҷашн бо афрӯхтани гулхани бузург, иҷрои расму анъанаҳои мардумӣ, таронасароӣ ва омода кардани ғизоҳои миллӣ таҷлил мегардид. ба гузашти замон бахусус дар даврони муайяни таърих таҷлили ҷашни садда то ҳадде коҳиш ёфт, аммо дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва пешвои миллат ин ҷашн эҳё гардида ҳамчун яке аз суннатҳои фарҳангии миллати тоҷик ҷашн гирифта мешавад. чорабинии мазкур бо намоиши бадеӣ, рақсу сурудҳои миллӣ ва суханҳои пурмазмун анҷом ёфт. иштирокдорон таъкид намуданд, ки таҷлили садда ба эҳё ва ҳифзи арзишҳои миллӣ мусоидат намуда маънавиёти ҷомеаро боло мебардорад. манучер Ҳасанзода, Эмомалӣ Шариф, Фирӯзи Ҳусейн, Ахбор.